Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Дар навори имрӯза бародаро якта приораи фурӯшӣ ва якта 07 фурӯширо омода кардаем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Рости гапа бигӯем бародаро, ҳамин мошино срочна фурӯшӣ ҳастанд. Тамошо мекунем ва фигуратонро оиди нарх навояшон дар комментария бинависонен ку бародаро дар Россия арзонтара ё ин ки дар мошинбозори Душанбе. Албатта фигуротона бинависонен, мо фигурои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем. Раҳмат ки бо мо ҳастен. Албатта бародаро лайкора бигзорен. Наора то охира тамошо мекунем. Салом алайкум бародаро. Ана приора срочна фурӯшӣ ҳастай. Ана барои шуморо пешкаш мегардонем. Соли 2013 сол 1.7 қатъяй. Ана яке аз подписчикои фаъоли канали Автолайф ҳастай ки рости гапа бигӯем, ман аввал ол худаш ҳами як омад ки ман подписчики худатум ина ҳами ҷада ҳастай. Ана як салом алейкум гу хай бародаро дай бисёртар да ҳами Москва будан тамошо мекардаям видеоро. Хоб приора 2013 сол объем 1.7 бензини холияй. Танировка дорад. Ана пештар биё камерачи. Хобуҷа танировкаш 1 сол. Ана чихела ка масъалаи ҳами кузов, мотор, хадаҳои чихела. Чихела баъд ҳами масъалаи кашиш чихела. Кашишиш баъд мефурад самолёт дар. Неужели? Мебура хасечка. Сечкои дукубара гузаштаги. Гузаштаги ҳами. Ана қадами мара бинамедум ада да бармошси. Ай каги охия хели. Уи как я мотор ша бигирем хели. Май биш каги нест охо. Сад ишкаги. Куя пештар биё мотор шам як биги, мотор шам бия ки бибина. Як ҳафта бензин хели расходи лишни надора ака. Не, расходи лишни вообще мотор ждуд масла фасла хели намекунад. Фақат чанд бензин мехӯрад агар биҷихиш? 8 литр расход дорам. Бо мотор ша гирифт, сёмка кардӣ, я мотор ша пеш бигӣ. Просто Москва рафтаси кантар. Ой бародармо, ана Москва мерафтааст, аз ҳам хотир мошина дастрошнӣ мефурӯшанд. Хобиё як салом шам бигӣ, 4 та баллонаш навай. Ана дарош электропакет. Салон шам як бигӣ, салон шам як тамошо кунам. Дож дорад, датчик свет дорад, кондитсионер, абагаи сидени. Хоб. Ойнош управляющий электрония. Максимали комплектатсияшон. Кондитсионер кор мекунад, так. Охай салдо мешавад. Баъд хафам сёмкаш ки хел меам. Палатинса ва шоколадка бароса. Ку палатинсош? Куя багаж ҳави ки багаж ҳам бигирем? Дора самбуфер ягон чи? Надора? Чи ба? Багаж канта чизо идише. Ой хай чувствуете яко практикуем хай ё шавкор мекунам. Хайнак. номерош падарка. Хоб касои да мақбул мешава бародар номеро кара ман мемонам занг бизане. Ҳай чахчах кунем ки биё акан номеро агучанда. 881 42 95. Мошин шаҳр гаштагия. Касе мехоҳад номерош падарка. Приора 2013 сол 1.7. Уҷа танировкаш то охири сола нақша чанд сум гуфти ба? 45000 бос. Охири сола чи? Я сола бугу? Я сола. Як сола ҳам дар. Сола. Охири сола не я. Як сол. 45000 варианту алишидо фақат сума. Варианту алиши ягон Мерседес, ягон шахидоша хай. Мешавам. Шокаги сум дар курасун каталисум. дастрошни фурӯшаи бародар унигам мефурӯшем. Россия рафтан дар кора аз ҳамин хотир. Хоб номеро шам мемонем, касои да мақбул мешавад метавонед занг бизанед. Хай бо яка барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Саломат бошед. ва аз 2107 хоб ин якта ҳолати хубаш ҳозир мо ҳама ҷоша камера мекунем вақтон бинен. 2007 сола объем 1.7 4 та баллонаш навай, краска родной хчай. номерош 2107
бензини холияй чӣ худо розмая мегирам бинин YouTube'dan mı besler bu? Bu YouTube'da kalkıyor. تو 50,000 تومان یا تا هست 10,000 شش کردگه 50 تاش میگه телевизор ҳастай коробкаш механик ҳозир рӯи аз сурат дахшрӯ меалтаре ма чандаш гуфтӣ рака 20 تا бо муомила дора номро камегӯй 94 хоман номро якара мемонам алло ҳичи ҳами ҷайм ту чӣ кор кардӣ